ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди тоҷик. Ирӯз 13 ноябри соли 2024 барои шуморо навор кардем. Бо диққат тамошо кунед. барои реклама муроҷиат бикунед. замин, мошин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед. навори баъдан реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастай. як када замин дар кор, як када хона дар кор, як када квартира дар кор. мошини фурӯшӣ рӯй кардан. хонаи фурӯшӣ дар Ваҳдат, дар шаҳри Бухтар, дар шаҳри Ҳисор, дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, хулас беҳад хонаҳои зур, хонаҳои арзонро барои шумо навор кардем. Квартираҳои фурӯшиам дорем. Барои шумо бо диққат тамошо кунед. навора пропуска накунед. дар комментария нависед аз куҷо то чанд сум шумо дар хона дар кор. мо навори баъдан аз рӯи комментари шумо кор мекунем. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ наворда лайк бизанед ва дар канал подписаться кунед. навора мо сар мекунем, бачаҳои азиз. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Как мы знаем, одним из столпов ислама это является совершение паломничества в святые места, в хадж. Наша компания Хадж Центр предлагает вам еженедельные вылеты по очень хорошей цене. С компанией Хадж Центр вы совершите за одну поездку несколько раз умру наилучшим образом. Также в стоимость поездки входит экскурсия святых мест. А более подробно вы можете узнать, посетив наш офис. Ждем всех вас. салом дӯстон, беҳтарин аппаратҳо барои сабзӣ реза кардан. аппарат 3 насадка дорад, 3 намуд реза мекунад, 1 моҳ гарантия, доставка то районтона бесплатна, нархш боша 550 сомон. аппаратҳо барои аренда ҳам ҳастай. харидоро бошанд, рақамҳои соҳиби аппарат дар рӯи экран мондагиай, занг бизанед, заказ кунед, харидорӣ кунед. мегзарем ба аввалин эълони ирӯза. дӯстони азиз, акамон мега ассалому алайкум дӯстони азиз, мада хонаи фурӯшӣ дар Корай аз шаҳри Душанбе боша то 200 000 сомона фақат сексия боша мешава. мега рақамҳои WhatsApp-ам ахираш 7447 занг бизанед. бачаҳои азиз, касоне ки дар дохили Душанбе сексияи фурӯшӣ дорен то 200 000 сомона, ҳамин бародар мехара. WhatsApp-шона занг бизанед, бигӯед ки акама квартира дорум, мақсад сексия хона дорум. хулас акада пешниҳод кунед, маъқул боша мегира. кадомитон дорен, ина марамар шанса аз даст натем. бачаҳои азиз, яка мега ассалому алайкум, мода замин дар Корай, мақсад замине ки бетоншам рехтагӣ бошам мешава. аз дохили Душанбе боша фақат мега 2 ё 3 сотиқ замин боша агар мегирем. кадоми дора зангам бизанед, мегирем. WhatsApp-шон 4580 ҳозир занг бизанед. ин хеле шансорам дар канали Саудо ТВ дида метонед. нафароне ки замин дорен дар Душанбе, толка дохили шаҳри Душанбе 2 ё 3 сотиқ боша агар, ҳамин шахсията WhatsApp-шонда занг бизанед, бигӯед ки мо замини фурӯшӣ дорем, ҳамин акамон заминтонро мехара. бачаҳои азиз, занг зан успет кунед бигиред. мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз, мада аренда квартира оилавӣ дар Корай. духонага то 2000 сомонӣ моҳона боша мегирем. мега мақсад квартира мешинем. фақат дар дохили Душанбе мода дар Корай, не ки срочно дар кор монад. то 2000 сомониро мега метонем қабул кунем. бачаҳои азиз, кадомитон дорен дӯсту бародаротон мақсад хонаҳошона мехоҳанд ки квартирам бимонанд, ина WhatsApp да занг бизанен, ҳамин акада маслиҳат кунед, хонаҳотона супорен. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Якаи Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. дӯстони азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз umi канали мо ба ширкати Якаи Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи коридор ҳамроҳшон кор кардем. бардор азиз, мақсад ба дили пир аз umi канали мо Саудо ТВ ба ширкати Якаи Нозим муроҷиат кунед. бачаҳои азиз, мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. Range Rover рӯй кардан ки краскаи сирқатӣ дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. объёмаш 1.8, соли баромад 1998, я баллон зафакса дар қафои мошин мондагӣ. сӯзишвориш бензини газ. мошин дар Душанбе бо нархи 30,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Range Rover-а сита кардан бачаҳо, успет кунем бигирен. нархиш 30,000 бо хубич ҳамияе ки муомила дорад.
واتساپ شوندا زنگ بزنید. بالونو 80% داکمنتو تا 04/2025 هستای. мотор нав кадагаи хадавои нав. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки назди ҳавлигӣ дукомната масоати 7 сотих шаҳри ваҳдат деҳаи Тангаида қарор дорад. ана ҳамин хона ҳавли ҳамвор гирди хона понни забор гирифтагӣ таппа тайёр. просто медуроен як кам тирик ремонт мекунен зиндагиро сар меҳен. кришаро бинед чӣ хел фасон маҳкам кардагӣ. срочно хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. дар деҳаи Тангаӣ аз роҳи калон чорум хона мебошад. дӯстон, кадомида дар кора ина рақамҳои ватсапшон 230 мега. мақсади гап ки бо савдо ҳам мекунанд ша. лайкҳоро монен, подписатсия кунен. ҳамин чанд қад дастгирӣ зиёд шавад, чӣ қадар шумораи лайкҳо дар ҳамин навори имрӯза зиёд шавад, агар навори баъдина хонаҳо арзонтарош боз зиёдтар мешавад. чунки дастгирии шумо мешавад пешравии кори мо. дӯстон, ҳатман лайкҳоро монен. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии чорум 4 комната масоҳати бениҳоят калон 18 сотих масоҳат дорад ки бо нархи 210,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ҳавли ҳамвор беҳад агароти калон 18 сотиха. ина ҳамин хона. марамат шаҳри бохтар ҳаёти нав қурғани пешинада қарор дорад. 18 сотиха заминаш 3 хонаву 1 калидор дорад. хона дар деҳаи ҳаёти нав пеши мактаби 25 қарор дорад. ҳавли стяжка кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, гирди хона маҳкам кардагӣ, боз камтар муомилаи хубам дорад. кадомида дар кора ина марамат аз рӯи канали ютуби Саудо ТВ ҳамроҳи соҳиб мулк масиҳат карда бигирем. бачаи азиз, дар ин комментария нависонед аз куҷо то чанд сума хона дар кор. нафарое ки заминшон дар кор ранги ҳамун бордоро эълон мекунен, дар ватсап нависонен, эълон мекунен, меёвен. дӯстони азиз, мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. бача хонаро бинен чӣ хел фасона, нигоҳ кунед аку. хонаи фурӯшӣ 3 комната масоҳати 3 сотих ҳавли понни кафел шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсида қарор дорад. ассалому алайкум мега. дӯстони азиз, охири пахтакор саршавӣ шайнакда қарор дорад. 455,000 сомонӣ хонаи замонавӣ 3 дархона, 1 кухни, 2 ҳоҷатхона, об свети доимӣ ҳастай. масоҳати заминаш бошад 3 сотих мебошад. барои бештари маълумот метавонед занг бизанен. рақамҳои ҳами 0043 34 980 оиди ҳамин хона маълумоти пурраша. дӯстон, занг зада бигирен. анака подписатсия кунена, ҳамун зангулаи подписатсияро висе кунен. вақте ки Саудо ТВ навори нав кард, автоматик смс шумода меравад. дӯстони азиз, ногуфтанамона ҳолатҳои меша хонаҳои арзон рӯӣ мекунанд, мегирен. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки 2 этажа. ана ҳамин хона айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Муминобод. тарафҳои хонатарошта мега қарор дорад. 2 этажа кадагӣ 8 комнатага масоҳаташ беҳад калон 20 сотих масоҳат дорад ки метавонен далшира гандамам бикунем. бача азиз, 330,000 сум мега нархи хона. рақамҳои соҳибхона ҳами 1 гала 8 ахираш 630 метавонен занг бизанен. деворо мега аз хишти пухта сохтагӣ. мақсад девораш хишти пухтагиай. 8 дархона 20 сотихай 2 этажаҳай дар ноҳияи Муминободай. касоне ки мегира боз маълумоти пурра рақамҳои 86 30 занг бизанед. дӯстон азиз, мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки 3 комната масоҳати 3 сотих. нафароне ки аз шаҳри Ҳисор хоҳиш карданд, ана хона, мана хона. шаҳри Ҳисор шаҳраки шарора ки бо нархи
20000 сомонӣ фурӯхта мешавад. назди масҷиди 5 вақтада қарор дорад. 2 хонаву 1 кухни мега. обш ҳастай шароитош мақсад созай ихелака 7.5 гуфтан может се бошад, не ки ихели 2.5 соати хам бигирем агар хато намекунем. меган оби гарм хунук ҳастай катлавани хоб детажа кандаге мега айраи калон мега 200 метр раҳ то хонара масофа дорад дӯстон. ихел ба нарх 320 мега саводошам мекунанд. наворо чӣ хеланд? хонаҳо арзонанд, қиматанд? дар комментария ҳатман фикротона нависта монем бачаи азиз. мегзарем ба 8-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ботанический сади шаҳри Душанбеда қарор дорад. дукомнатага 05 сотихай. чем квартира мега ҳамин фикр мекунем хубай, чунки 05 сотиха боша неки заминӣ ҳай. шаҳри Душанбеда қарор дорад ки бо нархи 445,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. дом мега аз 2 ҳуҷра иборат буда 05 сотих масоҳат дорад ва канализатсияи шаҳрӣ дорад. ботанический сад шаҳри Душанбеда қарор дорад. нафароне ки амуҷаҳоро медонен, ина марамат ҳамроҳи соҳибмулк рақамҳои 16 ҳозир занг бизанед. нафароне ки хона рӯй мекунен или квартираҳо рӯй мекунен, ҳамон телефонотона баракӣ бигиренда, баъд видеонавор карда фасон карда 1.5-2 минут видео куненда мода рӯй кунед, навори пагоҳина реклама карда фурӯшта мегузорем. ай ҳаматон хоҳиш ҳатман ва ҳатман подписатсияро фаромӯш накунед бачаи азиз. мегзарем ба 9-мин хонаи фурӯшӣ. квартираи 9 ҳастае ки дукомнатага квартира айни ҳол дар 11 этаж қарор дорад ки 48 квадратный метр дукомнатага. шаҳри Ҳисор универмаг мега Гагарин 1да қарор дорад. ин ҳами састаяни кардагӣ квартира. хитон мегирен, краскаш мекунен, зиндагиро сар мекунен, 210,000 сомонӣ мегаи бача. ба 210,000 ин ҳами дукомнатаро ҳозир метавонен бихарен. рақамҳои дастӣ 3302 занг бизанед. мега айни ҳол ремонт рафтестай, пашти тайёрай. маҳсулото барои ремонт тайёрай. 11 ошёна, обсвет ҳаст, одамо зиндагӣ дора, мардаме ки дар ҳамин дом ҳаст мега мақсад зиндагӣ кардестанд. ирӯза наво дӯстон, ҳамиқа хонаҳо қати тамом чи чизе ки ёфтем, чизе ки рӯӣ кардан, чи эълоное ки мақсад гуфтан ҳамаша эълон кардем. нафароне ки замин дар кор бо хона дар кор бо ҳамаша гуфтем. шумо дам замин хона дар кор боша дар WhatsApp нависен, навори баъда эълонтон мекунем бачаи азиз. номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе боша дар WhatsApp рӯй кунед, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафароне ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонед, навори баъда эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкҳоро монен, максимални подписатсия кунед, зиндаву сарбаланд бошед дӯстон азиз.